Нахуст мехостем аз шумо ҷузъиёти фурӯш ва интиқоли нерӯи барқ аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистонро бифаҳмем. Ба ҳамагон маълум аст, ки рӯзи 2 апрели соли ҷорӣ хати интиқоли барқи 220 киловолтаи аз зеристгоҳи марказӣ ба зеристгоҳи Гулчаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки линияи Регар Гулча ба ҳисоб меравад, ба кор дароварда шуда, айни замон интиқоли барқ ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон оғоз гардид. Айни замон корҳои васлтағйирдиҳӣ дар хати интиқоли барқи 220 киловолтаи Шеробод Гулча, Шеробод Динав гузаронида шуда истодаанд. Дар назар аст, ки дар давоми рӯз корҳои васлтағйирдиҳӣ ба анҷом дода шуда, ҳамчунин ба тавассути хати интиқоли барқи Динаву Шеробод ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон низ ҳаҷми интиқоли энергия барқ таъмин карда мешавад. Дар маҷмӯъ Тоҷикистон чӣ миқдор нерӯи барқ ба Ӯзбекистон дода метавонад? Мувофиқи қарордоди ба имзо расонда байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкати Барқи Тоҷик ва Ҷамъияти саҳомии кушодии Узбекэнерго, дар мавсими тобистон то ҳаҷми 1,5 миллиард киловатт соат энергияи барқ интиқол дода мешавад. Ина вобаста ба ҳаҷми истифодабарӣ аз ҷониби Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳаҷми резиши об ба дарёи Вахш, ки мо имконияти коркард кардани обҳое, ки дар фасли тобистон ворид мешаванд, коркарди онҳо бо воситаи турбинаҳои нерӯгоҳҳо таъмин гардида, ба ҷумҳурии ҳамсоя интиқол дода мешавад. Дар асоси қарордод арзиши 1 киловатт соат нерӯи барқ ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон 2 центи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико муқаррар гардидааст. Ин нарх мувофиқ аст барои Тоҷикистон ё арзонтар аз нархҳои байналмилалӣ аст? Муайян намудани арзиши энергияи барқи ба ҷумҳурии ҳамсоя интиқол дода шуда, ин вобаста ба имкониятҳои ширкати Барқи Тоҷик, ки дар фасли тобистон истеҳсоли энергияи барқ таъмин намуда, интиқол дода шавад. Бо сабаби он ки солҳои тӯлонӣ дар фасли тобистон бо воридшавии ҳаҷми зиёди об бо воситаи иншоотҳои гидротехникӣ ҳамчун бекоркард, холостой сброс бо истилоҳ, гузаронда мешуд, ба мо имконият медиҳад, ки ҳамин обҳои холостой, бо истилоҳ холостой ход мегузарондагӣ, бо воситаи турбино коркард карда шуда, ин ба мо имконият медиҳад, ки бо арзиши 2 цент нерӯи барқро интиқол намоем. Пойсутунҳои хати интиқоли нерӯи барқ дар Афғонистон тахриб шудааст. Оё шумо иттилоъ доред, ки кай онҳо боз дуруст карда мешаванд? Дар ҳақиқат, айни замон бо маълумоти ҷониби Афғонистон дар шабакаҳои дохилии Ҷумҳурии Афғонистон сутунпояҳои хатҳои интиқоли барқи 220 киловолт корношоям гардиданд. Айни замон дар асоси гуфтушунидҳое, ки байни ширкати Барқи Тоҷик ва Ҷумҳурии Афғонистон гузаронда мешавад, маълумот расонда шудааст, ки дар рӯзҳои наздик ин сутунпояҳо барқарор гардида, мувофиқи қарордод ҳаҷми истеҳсоли энергияи барқро, ҳаҷми зарурии энергияи барқро ба Ҷумҳурии Афғонистон қабул менамояд. Он чӣ миқдор барқ Тоҷикистон бояд бидиҳад ба Афғонистон? Мувофиқи ҷадвале, ки дар замимаи қарордоди байни ширкати Барқи Тоҷик ва Ҷумҳурии Афғонистон, ширкати Брешнои Афғонистон ба имзо расонда шудааст, ҳар моҳа гуногун аст: дар ҳадди 60 мегаватт, 100 мегаватт ва дар оғоз аз моҳи май то 300 мегаватт ҳаҷми истеҳсол барқ таъмин мегардад. Ҷаноби Асосзода, ташаккур барои суҳбат. Баротон комёбиҳо мехоҳам, муваффақ бошед.